20 сентябри соли равон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба манзили сокиноне ки дар натиҷаи ҳамлаи ноҷавонмардонаи низомиёни Қирғизистон ҳалок шуда буданд омада ба аҳли оила ҳалокшудагон изҳори ҳамдардӣ намуд. Раҷаббой Аҳмадзода аз номи президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон ба наздикону пайвандони фавтидагон изҳори таsalлият карда ба онҳо сабри ҷамил хостааст. Рӯзҳои 14-17 сентябр қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон бе ягон сабаб нисбат ба ҷумҳурии Тоҷикистон амалиёти таҷовузкоронаи мусаллаҳона анҷом дод. дар ҷараёни ин амалиёти таҷовузкорона ҷониби Қирғизистон аз миномёт, пулемёт ва дигар аслиҳаи оташфишон, ҳавопаймоҳои бесарнишини зарбазанандаи Байрактар ва системаҳои мушакии зарбазананда истифода намуд ки боиси ҳалокати сокинони осоишта гардид. иттилоъ медиҳад маркази матбуотии раиси вилояти Суғд.